Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардори азиз, апа модарое ки тамошо мекунед. Авиакасаи Толибов ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Бардори азиз, имрӯз 24 июни соли 2025. Ина эфир сар додем, бардоров дуроин савол ҷавоб мекунем. Нарх навои билета метонем пурсен аз киҷо ба киҷо дар корай, кадом рӯза дар корай, ба тамоми рӯи дунё билет ҳастаи хулас бардоров. Марама муроҷиат кунед. Нафаре ки дар эфир иштирок карда наметонен, бардори азиз, ина номерои WhatsApp мон гирен, номерои WhatsApp сохранид кунед ва дар WhatsApp метонед занг занед, нарх навои билета пурсен, билет дар кор бошад, билет гирифта метем, баъд илпур метонед муроҷиат кунед. Так, эфир настройкош, бардори азиз, Али шидааст. Майда нишон додисай. Хамхе давом метем бардоро. Ба фикрам ки мара дидесен, овозон хушрӯ мебияд. Бардори азиз нависен, овозои мо ҳастай. Овозомон бошад, саволора бардоро нависагиян, саволошона бихонем, ҷавоб гардонем. Овозо омадеста бошад, бардори азиз. Хуб, нависин. Якум нафаре ки дар эфири мо иштирок кард, бародар Саша. Ва алейкум салом, хуш омадед. Далер нависай, салом алейкум додар, 27 август, Москва, Ташкент, чанд пулай. Ва алейкум салом. Москва, Ташкент, 27 август. Бардаро амиҷа тамошо кардиста бошен. Ку нависен овозо чӣ хеле бардоро эфир намечаспад ҳамаша. Ку бинин я правилка кинед. Акай далер агар дар эфир тамошо кардиста бошен. Москва, Ташкент, 27 август, бе багаж 11700. 11700 мешад бе багаж, варианти арзон дора. Хуб, Фаридун нависта, Шамсиддин, салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. Сеюм чорум вунуква душанбе чанд сумай бародар? Вунуква душанбе сеюм чорум июл. Намедонам эфира чӣ балои зад ки ана майда нишон додистай. Вайхе кинем нағз мешад. Ва фикрам ки нағз намешад, хамхе давом метем бардоро. овозо омадиста бошад. Сабшинои бардоро мехонем. Сеюм чоруми вунуква душанбе нависиян якамун. Сеюм чорумда вунуква душанбе 23300 рубл мешад бародар. Моҳи июлда. Хуб, Саша навистай, 19 июл, Домодедов клуб. Чанд сум бошад мегуфтен? Раҳмат. 19 июл. 19 июл ҳозир мебинем бародар. 19 июл, Домодедов клуб, 22000 рубл мешад бародар ҷон. Агар амҷа тамошо кардиста бошен, шумо дар эфир бошен, 22000 рубл мешад. Рӯзи 17 июл. метавонед харидорӣ кунед ами авиакасаи мо. Хуб, дальше мехонем. Неъматова Иброҳим нависай, салом алейкум. Алейкум салом. Якум дуюми июл, Москва, Душанбе чанд сумай? Якум дуюми июл, Москва, Душанбе. ҳозир мебинем бародар.
якум дуюми июл Москва Душанбе. Так. Якум дуюми июл. Оз мебинем. Якум дуюмда Москва Душанбе 23000 рубл мешад. Варианти айҳам арзону шакаи Иброҳим. Хуб, Дилшод навистае. Салом алейкум брат. Ва алейкум салом. Аввалан лайка қаб раҳмат. Баъдан аз Душанбе Москва. Числои 26 Душанбе Внуково чанд пул аст? Душанбе Внуково. Так. Бози як деқа. Бародарҷуно лайка мезанем. Касе ки дар эфир бошад дастгирӣ кинен эфирмона. 26 июнда Душанбе Внуково, яъне ки аз Тоҷикистон омадан бародари азиз. Қиматай беҳад қиматай. Хулас бози нарха шумода гап мезанем. Так. 58800 рубл мешавад 26 июнда. 27-дам ҳамин нархай. 28-дам ҳамин нархай Душанбе Внуково. 29-дам 30-дам ҳамин нархай. Хулас Душанбе Внуково бениҳоят қимат бародаро. Хюрем ва алейкум салом. Ба дуюм 4 числора Қурғонтепа Душанбе Жуковский Шереметово чанд сумай? Ба дуюм числора Қурғонтепа Душанбе Жуково. Рости гап нафаҳмидем саволтона пауқа. Ай киҷо мере нафаҳмидем. Салимов 1 сентябр Внуково Душанбе. Хуб, ҳозир бинем квака моҳи сентябрда 1-мушда Внуково Душанбе. 1 сентябр 23300 рубл мешавад. 1, 2, 3 23300 рубл ай бардар. Саҳар ё бегаҳ аз Душанбе Москва Жуковский. Душанбе Жуковский 2 ё 3 числа гуфтиям. Гап ҳамон. 2 ё 3 числа. Бародаро эфирмон ирӯз ҳамихе майда нишон додисай. Хайҷ гап не. Мақсад сами главни овозо мебиёад. Сообщениётона хондесам. Ана. Савол ҷавоб мекунем. Эфира як час бед ҳамихе настройкаҳош алиши. Дига эфира намекишем ҳамихе давом метем бародаро. Як соат эфир мекунем. Касе да ки нарх наво маҳқул мешад, номерои WhatsApp бародаро сохранӣ кинед. Ина 5497 дар WhatsApp занг занед, сурати паспортро мекунем, мо билети шуморо мегирем. Хуб, Душанбе Жуковский ай дуюм то чорума нархи билет 28500 рубл мешавад. Варианти ай ҳама арзонаш Душанбе Жуковский. Пай Хюрем ҳамҷа нависта будам. Так, аз Қурғонтепа ба Шереметово Душанбе ба Жуковский. Раҳмат худованд ва дарак дараб ҷавоб додем. Саломат бошед апа. Қурғонтепаро моз мебинем. Мози на як дақиқа. Ай, значит, Бохтар Шереметово. Моҳи июлда ози мебинем. Ишам гап мезанем. нафаре ки меҳмон ҳастен, эфирда бошен, хушомадед, подписатсия кунед. Мо ҳар рӯз кӯшиш мекунем ки як соат эфир сартем, нарх навои билета гап занем, чӣ хел шидистай нарх навора. Ба ҳамин хотир метавонед дар ҳамин канали мо обуна шед. Хуб, ай Бохтар, яъне ки Қурғонтепа 2 июлда рейс мешавад. Саҳарда 27300 рубл мешавад. Қурғонтепа ба Шереметово ба Москвара. Баъд аида арзонтар 7 июлда ба рейс мешавад. Баъди 2 число
сеюм, чорум, панҷум то шашума рейсна мешавад, баъд ҳафтумда сай. ҳафтумда 24200 рубл мешавад. ҳаминҷа агар ҳамин апа тамошо карда бошад. Абдуманон навистай, Бекмуродов, салому алейкум салом, бародар, Москва, Ташкент, 5 июла бинед. Москва, Ташкент, 5 июл. Хоб 5 июл. боз билетҳои ҳами душанбе омадан ба Москва бениҳоят бародаро қимат шидаги, беҳад қимата. Таи 50-60 ҳазор рубл шидаги. Касе ки ай душанбе ози Москва мебиёяд, то ҳами якума беҳад қимата. хай касе ки маҷбурай гирифта рафтаисен бародаро, дига илоҷи нестай. Москва, Ташкент, 5 июл. Акай Абдуманон пресидиан ози яндақай камебини. хоб Москва, Ташкент, 5 хоб 5 июла Москва, Ташкент. Варианти Б багаж дорад, арзон 14000 рубл мешавад. Москва, Ташкент. Б багаж фақат. Бо багаж хатирам билет ҳастай, бо камтар нархиш дига мешавад. Ягумсон хуш мешавад бардар. Шукрулло Пулатов, ва алейкум салом. Акаҷон, Жуковский, Душанбе, 5 июл чанд рубла? Хоб Жуковский, Душанбе, 5 июл. Ози мебинем бардар. Так, Жуковский, Душанбе. Так, 5 июлда 23000 рубла бародари азиз. Жуковский, Душанбе. 23000 рубл. 5-ум, 6-умдам ҳамин 23000 рубл мешавад. Варианти ай ҳам арзонаш. Хобра. раҳмати худованд. Саломат бошед апа. Руслан Сафаров, ва алейкум салом бародарҷон, хуш омадед. Раҳмат бошед. Хуш омадед. нарх навои билета дар промои эфир гап мезанем. Шуморо метонед пурсен, ай киҷо ба киҷо билет дар кора, кадом моҳда, кадом рӯзда. Фарқ надорад ки ҷое ки мерен шумо бародаро билетш ҳастай. хоҳ Европа мерем. билетҳои душанбе хуҷанд дорем, хуҷанд душанбе дорем. Ба сомонирам пули сомонӣ хатирам билет мегирем. Ки ҷое ки шумо дар кораи бародаро. ами касе ки ай душанбе Москва мебиёяд, суми тоҷикӣ яъне ки сомонӣ дошта бошад, мо сомонирам қабул мекунем, билетона мегирем бародаро. Фарқ надорад. Фақат ё сомонӣ ё рубл. Доллар намегирем. ҳамин ду валюта хати кор мекунем. баъд билетҳои поезд бародаро дохили шаҳрҳои Россия ҳастад. ина ягон нафаре ки ай Москва Санкт-Петербург рафтания ё ки Москва Екатеринбург ба поезд ё автобус, и билетҳорам дорем. ана билетҳои поезд Душанбе Москва ё ки Волгоград, Душанбе Аусу, и билетҳора надорем бародаро. касе ки ай Душанбе Москва меравад ба поезд ё ки мебиёяд, и билетҳора надорем. И билетҳора фақат ози аймун ЖД вокзало, аймун кассаошон мегирем. Диловар Ҷума, ва алейкум салом. Внука Душанбе 10 июл чанд сума? ҳозир мебинем бародар. 10 июл Внука Душанбе. Так, 10 июл Внука Душанбе 23300 рубл мешавад бародар. 10-ум, 11-ум, 9-ум дам ҳамин нарха. ҳамин се числода.
нархиш ҳамияе. хуб, я бародар Араббача бидай номуш. Ва алайкум салом. Бародар хуш омадӣ. 10 сентябр. Чанд пул аст ака? Внукова душанбе. Так, 10 сентябр. ҳам билет мақсад буромада бошад, ҳам число метавонед ай ҳозирам бигирем, фарқ надорад бародаро. 3 моҳ пеш мегиред, 4 моҳ пеш. Сами главни билет дар фурӯш бошад, шумо метавонед харидорӣ кунед. 10 сентябрда 23300 рубли внукова душанбе. Олим Саттор, салом. Хуҷанд, Санкт-Петербург, 4 июл чанд аст? Ҳозир мебинем як дақиқа. Хуҷанд, Санкт-Петербург, 4 июл. Так, 4 июл. 4 июля рейс. Так, бародари азиз, Хуҷанд, Санкт-Петербург, 4 июля рейс нест, бародарҷон. Олим, бародарҷон нест, 4 июля рейс надорад. Аз ма мебинем ближайший рейс 6 июля мешад ака, 6 июля. Ай Хуҷанд ба Санкт-Петербург прямой рейс. 6 июля мешад. Ҳозир нархша шумода гап мезанем. Бародари азиз, лайкҳоро монед, хоҳиш мекунем по-братски. Касе ки ҳама эфирда бошад, апо ядонагӣ лайк монем ба хотири дастгирии эфиромон. Так, нархи билет 27300 рубле мешад. 6 июля. Акай Олим. Шодмон Валиев, моҳи июля, яъне ки бародар пресидентиян дамадир душанбе, моҳи июля меган. Ҳозир мебинем як дақиқа. Дамадир. Так. Варианти ай ҳама арзонаш дамадир душанбе дар моҳи июл 24700 рубле мешад бардар. Акаи Шодмон. Арабача, саломат бошед. Дилшод Задаев, ва алейкум салом. Бардар хуш омадед. Аввал лайка қабл ва баъдан душанбе внукова числои 26-27 июл. раҳмат акаи Дилшод бардарҷон, ҳозир мебинем як дақиқа. раҳмат барои лайк. касе лайк мемонад зинда бошад бардар. Так, 26-27 июн душанбе внукова. Душанбе внукова 26. беҳад қимат ай бародар. Ами душанбе омадан айни замон то ами числои якума қимат ай. Душанбе внукова 58800 рубле мешад бародар. 26-27-28 то ами 30 ами нарх ай. То 30 июна. Ана баъд якумда арзон ай. ами чӣ гапе ҳаст ки то 30 нархҳо паталогда омадан. Ана баъди бародаро ами якум меша резка билет 50% арзон ай. ин душанбе внукова то 30 июна 58800 ай. якуми июла 3300 ай. қариб як 50% арзон ай. сабабша намедонем чӣ ай, барои чӣ хеле. Не только Душанбе внукова, Душанбе Жуковскийра мам қимат ай.
масалан қимати бардору то 30 ман. Так, салом ака, Москва, Хуҷанд, 15 сентябр. Ва алейкум салом. Олим бародар, санаи 29 июн чанд сум гуфта? ҳозир як дақиқа акаш, ҳозир саволтона ҳозир ҷавоб мегардонем, ба бародарам мехонем. Так, санаи 29, так, куҷо шуд? 29 июн. 29 июн гуфтем бародар. Бародаро, саволоро ба навбат мехонем. Касе ки сообщение нависта бошад, сабр кунед. Инҷа якта ба якта хонда ҷавоб мегардонем. Так, ҳозир 29 мебинем. Айхуҷанд ба Санкт Петербург. Билети омадан. Любой ами шаҳри Россия омадан қиматаи бародаро то 30 июна. Баъд якум нарх резка мефурӯяд. 40-50% резка мефурӯяд. ҳозир як дақиқа бародарҷон мебинем нарх набошад. Так, Хуҷанд ба Санкт Петербург. Чота дер кушодиста. 29 июн да так ина нишон дод. Ҳозир нархша гап мезанем. 53500 рублей мешавад. Акаи Олимҷон, прямой рейс ҳастай. 29 июнда хе рейса. баъд якумда мегум ку рейска арзон мешавад. хуб, дальше мехонем. Салом алейкум ака, Москва, Хуҷанд, 15 сентябр. Москва, Хуҷанд, 15 сентябр. Ва алейкум салом. Бародарҷон, ва алейкум барсалом, хуш омадем. Москва, Хуҷанд, 15 сентябр. Так, Москва, Хуҷанд, 15 сентябр. Так, ай Мадедов мешавад бародар. На 19400 рублей. Дамадедов, Хуҷанд, 15 сентябрда. Ами варианти арзонаш. Уримбек нависай. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Москва, Бухтар, 26, 28, 30. Москва, Бухтар, дар ин моҳи июн. Бародарҷон, ҳозир бинем ки агар рейс бошад. Не, дар моҳи июн нест. Ближайший рейс. Так, ҳозир як дақиқа бо дига. Москва, Бухтар. ҳозир мебинем моҳи июна мебинем бародарҷон. Не, нестай. Москва, Бухтар, ами рейси ближайшиш 1 июлда мешавад бародар. 1 июлда мешавад. 23500 23400 рублей нархи билет. 23400 мешавад. Яъне ки ҳамин рӯза рейс ҳастай Шереметова, Бухтар бародар то якума, баъд дигар рейс намешавад. Олим нависай. Хуҷанд, Санкт Петербург кай арзон мешавад? Намедонем бародаро. Ягон ҷора информатсия надорем. Ҳеҷ кам
мақсад информация наметиҳад нархи билет арзон шидан чӣ шидан шад. Агар ҳами авиакомпаниё эълон кунанд, мо шумоам эълон мекунем бардоро, некем ино гап намезананд ки кай арзон мешавад. Так, Абдуманун, ваалейкум салом. Москва, Ташкент, 5 июл. 5 июл дидем ки акай Абдуманун, мо сообщение шуморо Бардорҷон даҳо боло ҷавоб дода будем, ина бо як бор дига мебинем. Варианти бе багаж дорад. Москва, Ташкент, 5 июл, бе багаж 13800 бе багаж вариант аст. Дилшод зинда боша ака, фаҳмо бо шумо фахр мекунем, шумо беҳтаринен ака. Зинда бошед Назор Аҳмад ака, Дилшодҷон. Бардорҷон саломат бошен, раҳмат. Мо ҳам миннатдорем аз шумо ки дастгирӣ мекунед, эфирҳои моро лайк мемонед, медорен суҳбат мекунем. Саломат бошед. Москва, Ташкент чанд пул? Кадом рӯза бародар? Числошам нависем бардоро. Москва, Ташкент кадом рӯза? Числошам гап занед, мо дар инҷа мебинем, нарх навоша шумо да ҷавоб мегардонем. Бародари азиз, ина эфири моро ҳама саволҳои шумо да ҷавоб гардондем. Саволҳоро ирӯз ҳамаша хондем, успет кардем. Мо дальше дар WhatsApp мешинем бардоро то соати 11 шаба. Метавонед занг бизанед, сообщение нависен. Галасовое кинед, ҳатман ҷавоб мегардонем. Аввал занг занед бардор, ҷавоб надодем, баъд сообщение нависен. Боқӣ худованд нигаҳбонтон. Раҳмат мегем одамое ки дастгирӣ мекунед, суханҳои нағз мегӯед. Саломат, сарбаланд бошед. Меҳмон бошед, подписатсия кунед. Ҳар рӯз кӯшиш мекунем 1 соат эфир кунем ва нархи навои билета шумо да гап занем. Хоб инами бародар як охирон савола мехонем, баъд ба ҳамаи эфира ҷамъбаст мекунем. Москва, Ташкент, 15 сентябр гуфтаи ҳози ҳамира саволшона ҷавоб мегардонем, баъд эфирам ҷамъбаст мекунем бардоро. Бо пага эфир мекунем, насиб карда боша, кӯшиш мекунем. Хоб, Москва, Ташкент бе багаж бародар, 15 сентябр 12600 рублей нархи билет. Бо багаждораш камтар нархиш дига мешавад. Маъш бардоро, худованд нигаҳбонтон. Эфир мекунем, насиб карда бошад, ба қадри имкон чанд хабар вақт бошад. Бо метавонед рӯи нархи навои билета пурсон шавем. Ва ин номерҳоро ҳозир сохранид кинед. Бардоро касе ки билет гирифтанӣ бошад, дар WhatsApp занг занед, мо бо подробно гап мезанем, суҳбат мекунем, мегем нархи навои билета. Мақсад ки ҷош чанд сума чӣ хелай нарх маъқул шид мехарем бардор. Хоб, як бардор дига нависа. Салом ака, 5 июл чанд сума вунука душанбе. Бо саволи ҳами акарам ҷавоб тиҳем, баъд як бора ҷамъбаст кунем мешавад. 5 июл вунука душанбе. 5 июлда 25200 рубл мешавад. Ана 6 июлда бошад, бо арзонтара 23300 рублей мешавад. теҷека бардор. Хоб, худованд нигаҳбонтон. То эфирҳои оянда.